Шайтон. Ки гуфта шайтон? Ҷуновистисон, шайтон. Бисмилла омад, шайтон мегреза. Чӣ хеле ки рӯз моя маърака рафтем, бисмилла дуромад, шайтон грехт. Бисмилла омад, аҷина грехт. Аҷина грехт. Фарқш чи, шайтон аҷина адиш ягай. Чӣ хел микрофоношон бу кард. Ҳами занак чӣ дорад, тозагӣ дорад. Ҳами чиркак чиркакай, всё равно. Э, худои мае, чӣ хел маъмуд дага. Близна мебудам, микрофона меандохтӣ. Мурдум, ай салфетка бите буираку. Ман гуфтум, ток назана, тавра бутеман мешуша. Тоба, тоба. Ҳами яхе санъаткорое ки ҳами тӯй мегарданд ку, хоҳиш мекунем, ки ҳам микрофонотона тоза кунед, ки бӯи ҳафт хар накунам, майли. Ма гуфтам, нагум, бо нагум мекафум, охи намешавад, бояд ма бугум, медонем ку.